Оча ҷон. Не, оча ҷон, обед биромаем. Обед кардесам, оча ҷон. Ҳам ҷои кормон гарма, хавотир нашин, оча ҷон. ҷои кормон гарма, овқати гарм хӯрдесем. Соф хавотир нашин, оча ҷон. Оча ҷон, иншоалло ки пага оилук мешава, оча ҷон. Сумтон рӯй мекунам. Атамшон созам хубан охи. оча ҷон, дарақи ғарибо догу бошем. Раҳмати калон, оча ҷон. оча ҷон, авҳоли кам бағали ман медонӣ. оча ҷон, як гап бугу, ҳаргиз аз ман наменолӣ. оча душмани ман, душмани худи буде. оча ҷон, гирья макун.